ассалому алайкум, бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. фаронса имзои созишномаи ниҳоӣ дар бораи аломатгузории марзӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистонро дар Бишкек истиқбол менамоянд. Ин изҳорот ки раванди тӯлониро ба анҷом расид, як нишонаи муҳим барои сулҳу субот ва идомаи ҳамкории минтақаи 5 кишвари Осиёи марказӣ мебошад. кушодани сарҳадҳо ин қадами муҳим дар роҳи таҳкими мубодилаи мардум ва истиқболӣ мебошад. дар ин раванди ба эътидол овардани равобити кишварҳои Осиёи марказӣ Фаронса мехоҳад аз нишасти сеҷонибаи раисони ҷумҳуриҳои Узбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон ки рӯзи 31 март дар Хуҷанд ба нақша гирифта шудааст, ҷонибдорӣ ва истиқбол намояд. дар изҳороти вазири давлатии Британияи Кабир оид ба Аврупо ва Америкаи Шимолӣ Стеван Даути чунин омадааст. имзои созишномаи ниҳоӣ дар бораи аломатгузории марзӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон барои Қирғизистону Тоҷикистон як рӯзи таърихӣ буд. онҳо созишнома дар бораи делимитатсияи сарҳадиро имзо карданд. ҳамкории онҳо оид ба сулҳу субот ва амнияти минтақа мусоидат хоҳад кард. наврӯз аз кӯҳантарин ҷашни миллати сарбаланду саодатманди тоҷик буда, дар ҷумҳурии Тоҷикистон онро давоми чанд рӯз дар сатҳи баланд таҷлил мекунанд. дар боғу гулгаштҳои шаҳри Душанбе рамзи ҷашни Наврӯз ва соли нави миллӣ гузошта шуда, дар кӯчаву хиёбонҳо шиору овезаҳо насб карда шудааст. шаҳри Душанбе ба макони асосии таҷассумкунандаи Наврӯз ва фараҳу шодӣ табдил ёфтааст. Наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. калонтарин рамзи ҷашни Наврӯз ва соли нави миллӣ дар майдони Истиқлол гузошта шудааст ки баландияш 30 метр ва паҳнояш 17 метрро ташкил медиҳад. рамзи ҷашни Наврӯз аз 7 табақ иборат аст ки гардиши фалак ва коинотро ифода мекунад. ҳар як табақи суманак бо нақшу нигори миллӣ оро дода шуда, дар табақи охирин гул чун рамзи эҳёи табиат гузошта шудааст. дар шафати табақи суманак сабзаю дарахтони гуногун ва гулҳои хос ба фасли баҳор монда шуда, паҳлӯи муҷассамаи маҷмӯаи меъмории Истиқлолро ба муҳити ҷашнӣ табдил додааст. дар маҷмӯъ пешниҳоди ороишоти бадеӣ, навиштаҷоти гуногун ва дигар тадбирҳои зарурӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе пойтахтро ба намунаи асосии омодагӣ ба ҷашни Наврӯз ва фараҳу шукӯҳ табдил додааст. имрӯз сарфарозии мо мардуми тоҷик аз он иборат аст ки ин ҷашни миллӣ ба ҷашни байналмилалӣ табдил ёфт ва имрӯз чун аз кӯчаҳои шаҳри зебои диёрамон гузар мекунем, ҳама ҷо ороста, ҳама ҷо пироста, дар ҳақиқат ҳама ҷо зебо аст. дар қалбҳои мо тамоми мардуми Тоҷикистон эҳсоси хурсандӣ, эҳсоси оромӣ, сулҳу субот ва қадамҳои устувор дар пайи ояндаи ободии ин сарзамин ҷой дорад. бояд ёдовар шуд ки рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ гардидааст ва имрӯз таҷассумкунандаи ин оини аҷдодии миллати кӯҳанбунёди тоҷик маҳсуб меёбад. баҳор ҳамчун пайки фараҳ аз омади Наврӯз мужда медиҳад. инро аз тасвирҳои бадеии сатҳи баланд аллакай ҳар як сокину меҳмони шаҳри Душанбе дар боғу гулгашт ва кӯчаю хиёбонҳои пойтахт эҳсос мекунад. сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе ба майдонҳои орододашуда омада бо эҳсоси баланди худшиносӣ якдигарро ба фарорасии Наврӯз табрик мекунанд. мо ба боғҳо баромадем, ҳама фазои наврӯзӣ аст, мо аз ин хеле хурсанд шудем. инчунин дар асоси ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар 4 ноҳияи пойтахт низ рамзи Наврӯз ва соли нави миллӣ, суманак ва гулу бутаҳои ороишӣ гузошта шудааст. суманак ки рамзи асосии Наврӯз маҳсуб меёбад, дар фасли баҳор ҳар як оилаи тоҷик онро омода мекунад. суманак ва дигар суннатҳои ҷашни Наврӯз аз он шаҳодат медиҳад ки миллати тоҷик аз давраҳои қадим дар тарғиби маърифати баланди заминдорӣ, истеҳсоли неъматҳои моддӣ, таҳкими сулҳу дӯстӣ ва якдигарфаҳмӣ дар ҷаҳон саҳми намунавӣ гузоштааст. не ин ки дар ин боғ, балки дар тамоми боғҳои Душанбе шаҳри азизи мо эҳсоси омади Наврӯз дида мешавад. яъне аллакай ҳама он
омодагиҳое ки барои гулпӯш кардани боғҳо, барои зебо кардани раҳравҳо, барои лоларангу сабзранг гардондани атрофи боғҳо, ҳама корҳо имрӯз дар душанбе рафта истодааст. Маҳз шарофати истиқлол буд ки мо тавонистем ба ин ҷашнҳои аҷдодии худ заминаи нав гузорем, онҳоро зинда кунем, ба онҳо шукӯҳу шаҳомати нав бахшем ва онҳоро пешниҳоди ҷаҳониён кунем. соли 2025 дар шаҳри Душанбе дар доираи таҷлил аз ҷашни Наврӯз чорабиниҳои гуногуни сатҳи баланд ба нақша гирифта шудааст. айни замон бо иҷрои суннатҳои ҷашни Наврӯз омодагӣ ба ин тадбири сатҳи баланд ҷараён дошта, ба тарғибу эҳёи бештари Наврӯз замина гузошта мешавад. ҳоло аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳадаф ба он равона карда шудааст ки баҳору Наврӯз ҳамчун пайки фараҳбахш хушрӯзиро дар дилу дидаи ҳар як нафар афзун гардонад. наврӯзшоҳи Азизулло, Ашури Одина, мақсади мақсад ахбор. бо омадани баҳору Наврӯз мардум дар баробари роҳандозии чорабиниҳо ҳамзамон ба оғози мавсими нави кештукор ва анҷоми тозакориҳо мепардозанд. бо ин мақсад дар шаҳри Левакан тадбири оммавии тамизкории муҳити атроф амалӣ гардид. тафсилот дар гузориши навбатӣ. тозаву озода намудани муҳити атроф, шинонидани ниҳол ва гулу буттаҳои мавсимиву доимии ороишӣ ва анҷоми дигар амалҳои тамизкорӣ аз зумраи анъанаҳои неки ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз сокинон ва кормандони касбу кори гуногуни шаҳри Леваканд иқдомҳои оммавӣ ташкил карда барои дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани Наврӯзи байналмилалӣ омодагӣ мегиранд. дар ҳамин замина бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Леваканд дар минтақаи Зағиртут, соҳили рости дарёи Вахш ки ҳамчун мавзеи сайёҳӣ ба ҳисоб рафта, махсусан дар фасли баҳор меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин ҷо бештар ташриф меоранд, таҳти унвони тозагии маҳал ва тозагии соҳил ҳашари оммавӣ ташкил карда шуд. мо мақсад гузоштем дар пеши худ ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ, рӯзҳои шанбе ҳашари дастаҷамона дар мавзеъҳои сайёҳии шаҳри Левакан чунин аксияҳоро баргузор намоем. ба хотири тозаву озода нигоҳ доштани ватани азизу маҳбубамон. ба иттилои масъулини бахши ҳифзи муҳити зист давоми як моҳи охир дар шаҳри Леваканд якчанд маротиба чунин иқдомҳои оммавии тамизкорӣ бахшида ба сазовор ҷашн гирифтани Наврӯзи байналмилалӣ бо иштироки доираи васеи сокинон ва кормандони касбу кори гуногун доир карда шуд. дар тадбири имрӯза бошад иштирокчиён мавзеи сайёҳии Зағиртудро аз ҳар гуна партовҳо тоза намуданд. баҳор як фасле ҳаст ки ҳама мехоҳад ки дар табиати зинда бошад, аз анамун зебогии табиат аз наздик шинос шавад ва дар анамин ҳавои тозаи баҳорӣ як накҳати баҳорро худ лаззат бигирад. иттилоъ дода шуд ки бо истифода аз шароити муносиби обу ҳаво дар шаҳри Левакан минбаъд низ бо иштироки сокинон ва кормандони касбу кори гуногун дар ҳамкорӣ бо мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зист ҳамин гуна иқдомҳои экологӣ роҳандозӣ карда мешавад. 15 март рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон. ба ин муносибат дар вилояти Суғд дар бозору марказҳои савдо оид ба риояи қоидаву меъёрҳои муқарраршудаи фурӯш ва нигоҳдории маҳсулоти ғизоӣ ва ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон чорабиниҳои тарғиботӣ доир карда шуд. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон мутахассисони раёсати кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ки назоратро асосан дар самти байторию зотпарварӣ, фитосанитарию карантини растанӣ ва тухмӣ амалӣ менамоянд, бо мақсади риояи қоидаву меъёрҳои муқарраршудаи фурӯш ва нигоҳдории маҳсулоти ғизоӣ аз қабили гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ, шир ва маҳсулоти ширӣ, тухми парранда ва асали табиӣ дар бозор ва нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти озуқавории шаҳри Хуҷанд бо фурӯшандагон суҳбату вохӯриҳо ташкил ва ба харидорон варақаҳои таблиғотӣ тақсим намуданд. ҳамзамон дар ин тадбири муҳим меъёрҳои ҳуқуқии муносибати байни истеъмолкунанда, фурӯшанда ва истеҳсолкунандаи мол ки дар қонунгузории мамлакат муайян гардидааст, шарҳу тавзеҳ дода шуд. дар самти татбиқ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи истеъмолкунандагон яке аз ваколатҳое ки мақомоти давлатӣ мебошад, кумитаи бехатари озуқаворӣ назди ҳукумати Тоҷикистон мебошад ки ҳамирӯза дар самти назорати молу маҳсулотҳои воридотӣ, содиротӣ, инчунин
дохила барои истеҳсол нигаҳдорӣ аз ҷониби мутахассисони кумитаи бехатари озхӯрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт назорат ва корҳо бурда мешавад, ки мутахассисони раёсати кумита дар вилояти Суғд корҳои фаҳмондадии назоратӣ дар байни аҳолӣ гузаронида шуда истодааст, ки яъне ин ҳукми анъана даромадааст. забҳи чорво дар ҷойҳои муқарраршуда, интиқоли гӯшту шир ва тухм тариқи нақлиёти махсус гардонидашуда, нигоҳдории онҳо дар яхдон, фурӯши чунин намуди маҳсулот баъд аз гирифтани хулосаи ташхиси байторӣ аз аттестатсияи байторӣ, санитарии шароити истеҳсолӣ, гузаронидани дӯкон ва нуқтаи фурӯши гӯшту шир ва тухм аз ҷумлаи масъалаҳое буд, ки бо фурӯшандаҳои бозори Афросиёби шаҳри Хуҷанд мавриди баррасӣ қарор дода шуд. таъкид гардид, ки бо сабаби надоштани маълумоти зарурӣ баъзе аз шаҳрвандон ҳангоми хариди молу маҳсулот ҳуқуқҳояшон поймол мешавад. мақсад аз амалӣ намудани ин тадбир баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии аҳолӣ оид ба мушкилоти ҷойдошта дар самти таъмини озуқаворӣ ва бехатарии он дар ҷомеаи имрӯза арзёбӣ гардид. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст барои ҷалби ҷомеа ба китобу китобхонӣ заминаи мусоид фароҳам оварда барои баландбардоштани тақвияти нерӯи зеҳнӣ ва озодбаёнии наврасону ҷавонон муфид арзёбӣ мегардад. дар аввали озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Норак оғоз гардид, ки теъдоди умумии иштирокчиёнро 1058 нафар ташкил медиҳад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Зоир Насруллозода. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, ки бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли ҳафтум аст баргузор мегардад. тавонистааст чеҳраҳои нави суханвару сухандонро муаррифӣ намуда, шавқи китобу китобхониро дар замири наврасону ҷавонон парварад. тибқи низомномаи муайян гардида, озмуни мазкур дар соли 2025 моҳи март оғоз гардида то нимаи дуюми моҳи ноябр идома меёбад. даври аввали озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Норак оғоз гардида, дар он хонандагону омӯзгорон, ки теъдоди умумии онҳоро 1058 нафар ташкил медиҳад, ки аз ин шумора 752 нафари онҳоро занон ташкил медиҳанд. дар озмуни мазкур хонандагон ва довталабон аз рӯи 4 номинатсия иштирок намуданд. довталабон ва иштирокчиёни озмун тибқи низомнома аз ашъори назмию насрии адибони классикии тоҷик, муосир, бачагона ва ҷаҳонро ҳифз намуда, асарҳои мухталифи бадеиро мутолиа намуданд. озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст барои тарбияи шахсиятҳои боодоб, донишманд ва эҷодкор мусоидат мекунад. ин иқдом метавонад барои рушди маънавии ҷомеа ва эҳёи китобхонӣ саҳми бузург гузорад. китоб ҳамеша равшангари роҳи инсон ба сӯи дониш ва камолот хоҳад буд. озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст яке аз муҳимтарин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дар Тоҷикистон буда барои ташвиқ ва тағриби китобхонӣ дар байни ҷавонону наврасон мусоидат мекунад. ин озмун дорои фоидаҳои хеле зиёде мебошад, ки барои рушди маънавӣ, зеҳнӣ ва ахлоқии иштирокчиён мусоидат мекунад. баҳри ҳарчи бештар ҷалб намудан ва ҳавасманд гардонидани наврасону ҷавонон ба озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, аз ҷониби ҳукумати кишвар тадбирҳои саривақтӣ андешида мешавад, ки далели ин гуфтаҳо 100% баланд бардоштани маблағи муайян гардидаи ғолибони озмун дар ҳамаи даврҳо мебошад. тибқи он ғолибони даври ҷумҳуриявии озмун барои дарёфти ҷойи сеюм 40 000 сомонӣ, ҷойи дуюм 50 000 сомонӣ, ҷойи якум 70 000 сомонӣ ва барои дарёфти шоҳҷоиза 140 000 сомонӣ муайян гардидааст. дар умум барои ҳавасманд кардани 94 ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва 58 омӯзгоре, ки шогирдонашон дар даври ҷумҳуриявии озмун сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва барандаи шоҳҷоиза мегарданд, аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 6 миллиону 670 000 сомонӣ ҷудо карда шудааст. чакан мероси беназири тоҷикон таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи технологияи Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. дар донишгоҳи технологияи Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявӣ таҳти унвони чакан мероси беназири тоҷикон бо иштироки намояндагони Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳ баргузор гардид. нахуст намоиши осори эҷодиву ҳунарӣ ва дастовардҳои факултати технология ва дизайни донишгоҳ баргузор гардид, ки дар он намунаҳои офаридаҳои устодону донишҷӯён дар самти тарроҳиҳои муосири чакан
ва атласу адрас, кашидадӯзӣ ва дигар ҳунарҳои миллӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид, ки дар замони муосир раванди ҷаҳонишавӣ доираи муносибатҳои байналмилалӣ ва майдони равобити фарҳангиро фарох намуда, зарурати эҳёи анъанаҳои фарҳанги миллӣ ва беҳдошти асолати онҳоро тақозо менамояд. ба таъкиди иштирокдорони ҳамоиш, рушди фарҳанги миллӣ барои таҳаввули муносибатҳои байнидавлатӣ дар самти эҳёи ҳунарҳои бадеии халқӣ ва ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддӣ аҳамияти бағоят муҳим дорад. ҷумҳурии Тоҷикистон бо анъанаҳои ҳазорсолаи фарҳангӣ дар минтақаи Осиёи Марказӣ мавқеи аввалиндараҷа дорад. бо назардошти аҳамият ва ҷойгоҳи махсус анвои гуногуни ҳунари мардумӣ дар рушди фарҳанги муосир, эҳёи яке аз самтҳои таркибии он ки санъати чаканд гулдӯзӣ ба шумор меравад, дар шароити имрӯза андешидани тадбирҳои доимиро талаб менамояд. 29 ноябри соли 2018 дар ҷаласаи солонаи Кумитаи ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО чакан ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият шомил карда шуд. чакан як навъи гулдӯзии маъмул дар Тоҷикистон буда, он дар сомонаи ЮНЕСКО чунин муаррифӣ карда шудааст. чакан як навъи гулдӯзии миллӣ дар матоъҳои пахтагӣ ва абрешимӣ аст, ки бештар дар байни занону духтарони тоҷик ривоҷ ёфтааст. дар қисмати охири ҳамоиш, барномаи фарҳангӣ фароғатии ансамбли Зуҳал ва намоиши муд, ки аз ҷониби факултети технология ва дизайни донишгоҳ омода гардида буд, хотири меҳмонон, омӯзгорон ва донишҷӯёнро болида гардонид. бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи байналмилалии дави дӯстӣ марафони дучархаронӣ бо иштироки варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон баргузор гардид. мусобиқа дар 6 дар сурат гирифт ва варзишгарон аз рӯи масофаи муайян гардида байни ҳам сабқат намуданд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. субҳи имрӯз дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи байналмилалии дави дӯстӣ ва веломарафон баргузор гардид, ки дар ин чорабинӣ варзишӣ намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ширкат варзиданд. қабл аз оғози мусобиқаи байналмилалии варзишӣ дар хиёбони ба номи Исмоили Сомонӣ ҳамоиши васеъ доир гардид ва аз ҷониби масъулини Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, намояндагон аз кишварҳои ширкаткунанда баромад карда таъкид намуданд, ки мусобиқаи дави дӯстӣ бо ҳадафи таҳкими равобити дӯстона миёни кишварҳои ҳамсоя, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҷавонон ба варзиш муҳим буда, минбаъд низ барои таҳкими дӯстӣ ва ҳамкории варзишӣ байни кишварҳои ҳамсоя идомаи ин тадбир муҳим аст. дави дӯстӣ ва марафони дучархаронӣ байни варзишгарони намуди варзиш дар масофаи 7 километр аз хиёбони Исмоили Сомонӣ, буриши хиёбони ба номи Раҳмон Набиёв то назди хиёбони ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ шаҳри Хуҷанд идома ёфт. варзишгарон ва дӯстдорону алоқамандони ин намуди варзиш наздик ки 10 000 нафарро ташкил медод, аз субҳи барвақт дар кӯчаҳои марказии шаҳри Хуҷанд ҷамъ омаданд. дар давидан иштирок карда, ҳамзамон бо мухлисии хеш ба варзишгарон рӯҳия бахшиданд ва ин баёнгари таваҷҷӯҳи ҳамагон ба бардамию солимӣ, оммавӣ гардидани варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ мебошад. варзиши сабук аз ҷумла давидан сол аз сол дар кишвари мо рушду нумӯ ёфта, баргузории чунин мусобиқаҳо ба ин намуди варзиш маъруфияти бештар медиҳад. ҳамзамон дар доираи ин чорабинӣ веломарафон баргузор гардид, ки дар он садҳо дӯстдорони варзиши велосипедронӣ аз кишварҳои иштирокчии мусобиқаи байналмилалӣ байни ҳам сабқат намуданд. аз рӯи шартҳои муайяншудаи мусобиқаи байналмилалии дави дӯстӣ байни варзишгарони 12 то 15 сола, аз 16 то 18 сола ва аз 19 сола боло сурат гирифт. ҳамзамон мусобиқа ба таври даставӣ низ гузаронида шуд. Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон. мо имрӯз варзишгарон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон дар мусобиқаи байналмилалии дави дӯстӣ, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Хуҷанд доир шуд, иштирок кардем. мусобиқа дар сатҳи баланд гузашт. он қоидаю талаботе ки барои ин намуди варзиш буд риоя гардид ва мо бо иштирок дар ин мусобиқа таҷрибаи хуб гирифтем, маҳорати худро санҷидем ва таассуроти нек бардоштем. Мы рады, что 2 дня назад бо иштирок дар ин мусобиқа ман беҳад хурсанд шудам ва дидам ки чӣ гуна варзишгарон ва дӯстдорони ин навъи варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд аст. фикр мекунам ки минбаъд чунин мусобиқа агар дар кишварҳои Ӯзбекистон, Қирғизистон давом ёбад ба манфиат аст.
ҷавонон варзишгарон бо иштирок дар мусобиқа маҳорати худро такмил медиҳанд ва дӯстию рафоқати миллатҳо боз ҳам қавӣ мегардад. дар арафаи таҷлили наврӯзи байналмилалӣ баргузор гардидани дави дӯстӣ рамзи шукуфоӣ ва осоиштагӣ, солимии ҷомеа ва пешрафту шукуфоии Тоҷикистони соҳибистиқлол ба ҳисоб меравад. мо итминони комил дорем ки ин ташаббусҳо дар доираи дӯстии халқҳо ягона нестанд ва минбаъд чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалӣ ва монанди ин доир карда мешаванд. даври ҷанбастии мусобиқаи байналмилалии дави дӯстӣ ва марафони дучархаронӣ дар хиёбони нишон ва парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт ва бино ба баҳогузории ҳайати ҳакамон аз рӯи давидан ба ғолибон аз кишварҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон ки аз худ маҳорати баланд нишон доданд, бо ифтихорнома, медал ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. дар ҳайати даставӣ ҷои аввал насиби варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷои дуюм ҷумҳурии Ӯзбекистон ва мақоми сеюмро варзишгарони ҷумҳурии Қирғизистон соҳиб шуданд. ин мусобиқа на танҳо сабқати варзишӣ, балки рамзи дӯстӣ ва муттаҳидии ҷавонони минтақа гардид. бинандаҳои гиромӣ, чунин буданд хабару гузоришҳое ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданд ва манзури шумо намудем. саломат бошед.